дар даври ҳафтуми бозиҳои лигаи олии футболи тоҷикистон тими равшани кулоб дар майдони худ тими Регар Тадази Турсунзодаро қабул намуд. аз дақиқаҳои аввали бозӣ бозингарони ҳарду даста аз худ маҳорати хуб нишон доданд, вале бозингарони дастаи равшан бо дастгирии беш аз 16 000 мухлисон аз дақиқаи 15-уми қисми аввали бозӣ бо ҳуҷумҳои пайдарпай ба дарвозаи ҳарифон зарба мезаданд. маҳорати касбии дарвозабони дастаи Регар Тадаз низ борҳо дарвозаашро аз гол эмин дошт. қисми дуюми вохӯрӣ низ бо ҳуҷумҳои бозингарони дастаи равшан шурӯъ гардида дар дақиқаи 73-ум ҳуҷумкунандаи дастаи соҳибони майдон Фозил Саторов як тӯбро вориди дарвозаи дастаи Регар Тадаз гардонид. дар дақиқаи 89-уми бозӣ бошад бозингари дигари дастаи равшан Эраҷ Холов тӯби дуюмро ба дарвозаи меҳмонон зад. ҳамин тариқ тими равшани кулоб баъди даври ҳафтум бо гирифтани 16 дар зинаи дуюми мусобиқоти футболи ҷумҳурии Тоҷикистон қарор гирифт. бозии навбатии равшан рӯзи 13 май бо тими Энергетик дар варзишгоҳи шаҳри Кулоб баргузор мегардад.